Салом алейкум дӯстон азиз, бо шумо боз ҳастам пеҷики Евросиве ва имрӯз мо бо давом медиҳем ба Майнкрафт боз кардан. Ҳозир мо картаро интихоб мекунем. Хайр, картаи яке аз картаҳоро интихоб кардем ва мо бозиро сар мекунем. Мо ба картаи мешавад, ба фикрам картаи хуб аст. Ман ин картаро хеле кам боз кардам дар ин картаҳо. боз ин хеле мисли рафт мекунем то ки изумрудҳоро ба мо диҳанд, яъне ки железаҳоро ба изумруд гуфтам. Хайр, боз давом медиҳем. Дуто шудам алакой. Хайр, боё медиҳем. Ба фикрам ки мегирад. Гирифт. Хайр, майлаш, интизор мешавем. Мо значит командаи кабуд, яъне кабуд 4 аст. 4 тиммейт ҳастем. рафту прокачат кард. Ман намедонам чаро прокачат кард, аммо ягон кутуи онҳо блок надоранд ки мо аввалин шавему ба командаи дигарон ҳуҷум кунем ва изумрудҳоро ба худамон гирем. Намедонам онҳо чаро инро намедонанд. Хайр, майлаш, интизор мешавем. 4 яктои дигар ва 5. Хай, командаро прокачат додан ин хеле хуб аст, аммо вақте ки якум мешавӣ ба дигар командаҳо меравӣ ба изумрудҳоро ба худат мегирӣ, ин ба ту хеле хуб аст, аммо намедонам онҳо чаро инро намефаҳманд. Анами хеле боло, яъне ки бологӣ мекунем то ки ҳеҷ кас моро зада натавонад аз поён. Мепарем ба ин ҷою. Хайр, онҳо хеле лагат мекунанд. Ман намедонам аз сабаби чӣ Майнкрафт хеле анамин командаи Хайр MC хеле лагат мекунад. ин дар дасташ шоф дорад зад. Хайр, меч дошт, аз ҳамин сабаб маро зад. ин хел ки бошад, ба мо фақат 5 то изумруд намерасад, 5 то эмералд намерасад, то ки мо тавонем ки дигаронро шикаст диҳем. Ман блок надорам, ман намедонам ки чӣ хел акнун ба боло меравам. Хайр, майлаш, ягон иловож мекунем. Якто изумруд дорем. Изумрудро мо бояд ҳеҷ кас ба мо ёрдам наметиҳад ки мо инро занем. намедонам анимал лагат кардааст аз они ман инро натавонистам ки занам. намедонам чаро ман мезанам, аммо ин намезанад. намедонам аз сабаби чӣ бошад. Хай, майлаш, боз аз инҷо салутатсия мекунем ва ба худамон акнун меч мехарем ва боз ба худамон метавонем ки ана инро харем ва 64, бале 64 то блок ба худамон мехарем. намедонам аз сабаби чӣ ин тиммейти ман камтар. хайр, вақте ки ман ҷанг мекунам онҳо ба ман ёрӣ намедиҳанд. вақте ки онҳо ҷанг мекунам ман ба онҳо меравам ёридӣ медиҳам. чӣ ки худтон дидед, ман онҳоро мезанам, аммо ӯ намезанад. намедонам аз сабаби чӣ хеле ин манро бесид мекунад. хайр, майлаш. боз меоем. хайр, камтар интизор мешавем то ки ана инро пур шавад ва ба мо изумруд диҳад. ин кабуд мебошад. намедонам дар дасташ табор аст, аммо ӯ намехоҳад ки ба ҷанг равад. боз интизор мешавем яктои дигар сапе. ана тамом, мо кабуд ҳастем. хай, майлаш, ба мо ҳамагӣ 3 тои дигар намерасад ки мо ба худамон скоростро прокачат кунем. интизор мешавем боз то ки хайр, аввал изумрудамонро ба ин ҷо мебарем ва мепартоем. ман 100% боварӣ дорам ки ҳозир изумруди маро кадоме аз тиммейти ман мегирад. ҳозир мо меравем ба сандуқро мекушем, аммо изумруди ман нест мешавад. ба ман 3 то лозим аст. тамом, 3 то. мегурезем барои он ки ӯ алмазинг мебошад. ман ягонто нагирифтам. хайр, майлаш. ақаллам аз ин ҷо якто гирам. якто бефикрам метавонам. хайр, интизор мешавам. ин кабуд яъне ки тиммейти ман мебошад. якто гирифтам. аз ин ҷо якто ки гирифтем
در اینجا با فکرم هیچ کس نیست. بله هیچ کس نیست. از اینجا هم یک توی دیگر گرفتیم، دو تاشونه. یک توی دیگر به من نمیرسد تا خلاص. خیر من ریسکوات نمیکنم. بهترش که این رو میبرم به صندوقم میپردم و من باور دارم که صندوقم رو علاقه آنها گرفتن. حاضر ما میبینیم که صندوقم رو گرفتن، یعنی که صندوقم رو در دونش ازمرود بود. صرف وایس باوری داشتم که آنها ازمرودی من را میگیرن. برای همین من الان اینجا میپردم. شما فکر نکنید که چرا مثل اون که من مثلا نمیخوام که تیمیتی من هم با قوت شود فقط من نه، من با آنها یاری میدم اما آنها من скорость رو прокачать میکنم. نه یعنی که نه اینکه نمیدونم که آنها کجا بردن اما همون ازمرودی مرا یگان تاشون скорость یا یگان چیز دیگر رو прокачать نکردن اما اون ازمرودها خود به خود گم شدن گویم هم میشود. خیر اینجا انتظار میشویم یک توی دیگر. دو تا شد علاقه ازمرودی ما در اینجا. علاقه کدامش دیامون رو прокачать کرد. دیامون این گولد رو هم прокачать کرد. گولد و دیامون این الماس و طلا میباشد. خیر اینو من دارم که شما ببینید. بیارید با تیمیت ما یاری میدیم. نگاه کنید چکل من یاری میدیم. تمام. و در اینجا هم یاری میدیم که او رود. دور تیمیت. نمیدونم تیمیت من خیلی سوس میباشن. من با او یاری میدیم اما او حالا هم نگاه کرده میسد. 5 تا شد. ما با خودم اسکورس رو پرکچن میکنیم. یک توی دیگر با ما نمیرسد که ما باز 5 توی دیگر یعنی که نمیرسد که این رو تمام. ما کمتر تیزتر میدویم و باز با طرفی 32 و 10 42 میشود. خیر با کمانده سبز. خیر رفتیم با کمانده سبز. و فکرم اسپین میکنیم که ما اون رو زنیم. نه نتونستیم. من با توپ و کمان با بازشون رفتم اما اونها رو زدن نتونستم برای که اونها خیلی بسیار هستن. خیر شما میدونید که وقتی که اونها بسیار هستن ما نمیتونیم که اونها رو زنیم. در اینجا انتظار میشویم و من 12 یا 22 12 تا 22 تا میبود خیلی خوب میشد. خیلی مایلش استاک با اینجا میآییم. من این رو نمیدونستم که آنها این کلیپ را کشت کردگی هستن. خیلی مایلش به اینجا میرویم. آنها با اندرنیک خودشون رو خیلی خوب پرکچت کردن. خیلی مایلش باز از اینجا یک توی دیگر ازورون میگیریم. به ما 5 تا لازم است. در اینجا زرد تیمیتی زرد حالا زنده هستن اما کراواتی آنها نیست. همین خیلی الماس دیگه باشن. من نمیخواهم که با الماس نیکو جمع کنم. در اینجا خیر میبینیم که در اینجا دو تا значит 3 تا ما ازمرود داریم و در اینجا باشد یگان تا علاقه گرفتن تیمیت من. در اینجا هم یگان تا ندارم. خیر انتظار میشویم در اینجا هیچ کس ما رو نمیبیند. خیر انا یک تا значит 4 تا. از اینجا هم یک تا دیگر کنیم 5 تا میشود. اکنون ما میتونیم که سکورس رو باز هم پرکچت کنیم اما من سکورس نمیکنم برای اینکه اگر من سکورس کنم کماندی من اون رو سکورس استفاده نمیبرم. برای همین من با خودم یک بار هم باشد نگرودینگ میخرم. با خودم نگرودینگ میخرم. نگرودینگ در اینجا است. نگرودینگ رو با خودم خریدیم. به فکرم گولد رو هیچ کس پرکچت نکرده است. همش رو پرکچت کردم. آفرین با کمانده ای من. بعضا آفرین میگم و بعضا لعنت میگم. خیلی مایلش 9 تا 10 تا 10 تا شد. اکنون باز با خودمون این رو میگیریم یعنی که میچی ژلزنی رو میگیریم و کمینی رو باشد در اینجا میپرتوییم و این که باشد با خودمون باز در 50 دیامون این رو میخریم. در 200
ягон тошо намемонад ки ман инҳоро гирам. Хайр биёед онро меалонем. Ин хел мекунем. Бефикрам ин меояд мегирад. Не намегирад. Хайр майлаш алонда намешавад. Не алондам. Бефикрам алондам, аммо ӯро аз ҷояш хезондам. 36 то ин хеле кам мебошад. ФБР хайр майлаш. дар инҷо боз инҳоро мепартем ва ба худамон ақаллан дар инҷо ба худамон дар 50 Ирон 50 ақаллан 50 торо мо ба худамон ҷамъ мекунем. 52 ана 52 мо ба худамон инро мехарем. ба фикрам ман қариб фулалмазник шудам. 50 то гол. спидро кадомаш аллакои тезро прокачат кард. хеле хуб. ташаккур ба одаме ки инро ба командаи мо кард. хайр командаи худам ба худам ёрам дод. вақте ки ман ёрам медиҳам онҳо ҳеҷ кас ба ман раҳмат намегӯяд. хайр майлаш рафтем. аллакои 11 дақиқа шуд ки мо боз мекунем, аммо бой медиҳем. хайр майлаш ман ба шумо гуфтам ки браниҳои ман меистанд. вақте ки мо аз нав ба пайдо мешавем, браниҳои мо меистанд ва дар инҷо фақат ба ман 10 то 10 плюс 10 тамом ба худамон акнун метавонем ки инро мехарем ва боз плюс ба худамон инҳоро мехарем. инро инхел мекунем ва боз ба ҷанг меравем. аллакой 2 команда 2 1 2 3 нафар. сурхоро командаашонро заданд, аммо онҳо ҳоло ҳам исуданд. дар инҷо ки аст? дар инҷо тиммейти худамон мебошанд. боз интизор мешавем. дар инҷо ин тиммейт дар онҷо кадоме ҳаст? бояд бо ӯ ҷамъ мекунем. ин тиммейти сурх будааст. задем. бале мо онро задем. 10 поинт ман аллакои получит кардам, яъне ки 10 поинт дорам ва ба худамон ҳеҷ чиз намехӯрем. меравем боз ба тарафи командаи сурх. хайр сурхҳоро ман наметавонам ки бурам, барои он ки ман ягон чиз надорам. не ҳама вақт мо бой медиҳем, мисле ки қариб ҳар вақт мо бой медиҳем. хайр майлаш мо бояд бурем, барои он ки мо 4 то тиммейт дорем. дигарон бошад сетогӣ. наменам аз сабаби чи намебурем, барои ки ҳама мо нуб мебошем дар ин бозӣ. плюс ана инро мехарем ва хайр инро ҳам мехарем. ин хел мекунем. ба худамон боз блок мехарем. дар сарам як идея омад, ман онро ҳозир истифода мебарам ва ба худамон ана инро мехарем. боз ба тарафи командаи сурх ё сабзро ҳам ҳеҷ кас мағлуб накардааст, яъне шикаст надодаастанд. ва инҷо меоем. не онҳо бо обсидиан харданд. ман намедонистам ки онҳо обсидиан хардааст ки ҳастанд. ин хел ки бошад, мо наметавонем ки онҳоро шикаст диҳем. дар ин маврид мо бояд ба худамон якто ҳар як кирка харем. барои киркаро хардан ба мо 2 то эмералд лозим мебошад. эмералд ин изовро мебошад. 2 то дар инҷо ягон то эмералд нест. ман як фикр ба сарам омад. инҳоро мегирем. ташаккур ба тиммейти ман ва ба худамон намерасад. ҳоло ҳам намерасад. ба мо значит 7 то 2 то тиллон намерасад ва чӣ қадар боз 113 то бале 113 то гол Ирон намерасад ки мо ба худамон чизҳо харем.
ба фикрам акнун мерасад 37. Значит ба мо 8 ду стака не 3 стака ва 8 то изумруд лозим мебошад. ба фикрам ки тамом 10 то акнун ба фикрам ки мерасад. бале не расид. Бале албатта расид 36 то нарасида истода 36 то железа ба мо нарасида истодааст. 13 то ҳам фақат 13 то наход 13 торо натавонем ки мо ба худамон гирем. тамом акнун чизҳои нолозимро ба инҷо мепартием. чизҳои нолозим ҳоло инҳо нестанд. ба худамон ҳозир мо дар инҷо не дар ана инҷо инро мехарем, инро ҳам мехарем ва ба худамон ана ин хел мекунем. мондаги чизҳоро бошад ба инҷо мепартоем. боз як фикр буд дар сарам, рости гап аз ёдам баромад ин фикр. хайр ба худамон ҳозир мо бояд не фикрам гашта бар сарам омад. бахшиши зиёд. ба худамон мо ана инҳоро мехарем. 9 8 ва 7 ана инҳоро мо мегирему ба инҷо мемонем то ки дигар командаҳо дар инҷо афтанд. хуб акнун мо ки аст дар инҷо? дар инҷо анамон сабз аст. задем онро. вақте ки динг мегӯяд яъне ки мо онро задем, маънои онро дорад ки мо онро задем. афтид ба фикрам. бале афтид. хеле ки бошад ба инҷо мефароем. интизор мешавем боз. мо фул алмаси мебошем ва мо бояд ҳатман ягон касро тавонем зада. ба ман кирка намерасид. фақат як дон изумруд ба ман намерасад то ки ман ба худам тамом 5 то шуд. насби бад балои ҷон мегӯянд, аммо бале тавонистам ки ба командаи худам оям. короче ин хел ки бошад мо метавонем ки ба худамон ё меч харем, ё ин ки кирка. ман беҳтараш кирка мехарам ва киркаро бо алиш мекунам. 3 то эмералдс дорем. бо 3 то эмералдс мо ҳеҷ кор карда наметавонем ба фикри ман. хайр майлаш. ман як фикр дар сарам дорам. ин фикр хеле хуб мебошад ба фикрам. мо ба командаи зард меравем. зардҳо нестанд ва ин хеле хуб мебошад. мо ба командаи зард меравем ва аз командаи зард рост ба командаи рост ба сентр меравем. ба ягон команда намеравем. рост ба сентр меравем. ба сентр омадем. ба худамон хеле зуд ана инро ракачат мекунем. тамом. боз дар инҷо чи аст? инро кардем ба командаи сурхҳо ҳоло ҳам зинда ҳастанд. барои ҳамин метавонем ки аз сурхҳо камтар хайр тарсем, чунки наметарсем. просто сурхҳо метавонанд ки моро шикаст диҳанд. ин командаи ҳам мебошад. ин бошад. ин ҳам боз ҳамин сервер лагат карда истодааст. ба командаи зард меравам. ман боз чӣ хеле ки омадем ҳамон хел меравем. ман 2 то изумруд дорам, плюс ба худам 2 то изумруд.
ин изумрудҳоро мо ба инҷо мепардем, то ки дар раҳ намурем. Ва боз ман чиро мехостам? Боз ман мехостам анамин лукамро прокачат кунам, аммо натавонистам. Ба инҷо меоем, остаг мебароем ва мо метавонем акнун боварӣ ҳосил кунем, ки командаи дигари сабз ане боз афтидам. Эне хайр дуто хайр ҷои ягон баъде надорад, барои он ки дуто ин дар инҷо ман партофтам. Хеле хуб, ки ман инро дар инҷо партофтам ва худамон боз ана инро мехарем. Худамро куштам гӯем мешавад. Ба худамон бисёр блок мехарем. аз инҷо мо инро мегирем. ане яктои дигар ба фикрам лозим аст. Бале, ба худамон акнун ин хел карда, ин хел ва ана ин хел. Ҳар боз ба сентр меравем, то ки тавонем ки изумрудҳоро ба худамон гирем. ин командаи ки мебошад? Не, ин кабуд мебошад. Тарсонди бародар. Якто, бале, якторо мо гирифтем. Тестарак ба инҷо меоем. ане ин командаи мо мебошад. зуд ба инҷо меоем, инро прокачат мекунем. Ман дида истодам ки аз онҷо сабз омада истодааст. Зуд ягон чизро намегираем. зуд ба инҷо меоем. Ба мо фақат ба мо анамин лозим буд. кирка, боз нафтам. акнун мо ба ана ин команда меравем, агар ки тавонем албатта. файмайлаш инҷоро аллакай онҳо шикастанд. ба фикрам ки ҳеҷ кас моро намебинад. ман хаб шудам. шикастем. Тамом. тиммейти ман боз болои ин ки ба назди ман омадааст. ташаккур ба тиммейти ман. ана тиммейти ман ва ана ин сабз ки моро ҳозир мешиканем аз инҷо. тамом. ва якто сабз мон. тамом. ин сабз наменем дар куҷо аст. ин тиммейти ман мебошад. бале, ин тиммейти ман мебошад. дар инҷо ҷанг рафта истодааст. мо бозер ба тарафи ҷанг меравем. ана ин ба фикрам ӯ моро мезанад. бале, ӯ моро мезанад ё ин ки не, ё ин ки мо ӯро мезанем. тиммейти ман ёрдам намедиҳад ба ман. намедонам чаро. хай майлаш, мо танҳо командаи мо монд. тамом. аммо агар тиммейти ман ба ман ёрдам медод, мо метавонистем ки онҳоро занем. аммо ёрдам ба мо надод. боз ба худамон блок мекарем. ин хел ки бошад, ин хел мекунем. ин хел, ана ин хел ва тамом. ба фикрам мо бояд ҳатман бурем, барои он ки танҳо командаи мо ҳаст. тамом. яъне ки кравати мо ҳаст. тамом. кравати дигарҳоро шикастем. аввалин бор ба фикрам дар видео тавонистем ки онҳоро мағлуб кунем. якто изумруд. ба ман 5 изумруд дар кор, якто не. дар инҷо 3 мешавад. 6 изумруд. хеле хуб. тез ба командаи дигар. ане ба чӣ ки гуфтам, насфи баъд балои ҷон. аммо боз вақте ки ту изумрудро мебинӣ, ҳатман бояд ба анамон равӣ, барои он ки изумруд дар инҷо чизи қиматтарини изумруд мебошад. ва ба худамон ана инро мехарем. аллакой ман ҳам полни алмаз негӯем ҳам мешавад. якто, фақат якто ба ман
изорот намерасад ки ман шофаи худро мечи худро ҷур кунам. ин ба фикрам командаи сард мебошад ва не боз мегурезам. Ман намехоҳам ки як бори дигар аз даст диҳам. Аз пушти ман омода истодааст. Ин командаи сабз мебошад. Ман фикр кардам ки ин командаи ман мебошад. Зуд медавем, зуд. Тиммейти ман ба фикрам ба ман ёрӣ медиҳад. Бале, тиммейти ман ба ман ёрӣ дода истодааст. Зуд инро мехарему мегурезем аз инҷо. Тамом. Дуто сурх мондан, тамом. Сурх кани. Сурхо командаи сурх монд ва халос. Ба командаи худ меравем ва ана ин сурхҳоро аввал ёфтан дар кор, барои он ки ман ягон бор сурхҳоро надидам ва фикр кардам ки сурхҳо нестанд. Ҳозир мо ба худамон компас мехарем. Компасро ба фикрам менешим мо чи бо ёрии компас мезонем ки одамҳоро бибинем. Ман ҳозир бо ёрии компас хеле зуд гап зада истодам. Бо ёрии компас анинро компас мегӯянд. Хеле инро ба ёрамон медиҳем, ба дӯстамон. Ба ман кирка кадомаш дор. Хеле хуб. Ташаккури зиёд, аммо лозим нест. Хайр майлаш. Акнун компасро истифода бурдам дар кор. Чикел акнун компасро истифода барем. Значит ба мо 114, бале. 98 дар наздики 98 блок команда истодааст. 90 блок шуд. Ба фикрам ана ин. Бале, ана ин. Не, тиммейти ман мебошад. Бахшиш тиммейтам 48 50 шуд. Аллакой 50 шуд. Ба фикрам дар инҷо 55 56 инҷо бошад 33. Ба командаи худаш рафтааст. Ман намедонистам. Рафтем тиммейт. Мана ин. Ба фикрам ҳамин аст. Бале. ана ӯ онро бояд мо занем. Кани ӯ гум шуда истодааст. 6 то хп монд. 6 то хп аз 6 то монда. Занетон тамом 1 минус шуд. Аллакой 1 то монд. 3 бар 1. Ба фикрам 3 бар 1ро мо натавонем зада. Асосан ман чаро блокҳоро сохта истодааст, ман намефаҳмам. Хай майлаш. Сарди охир строители блокадро. ӯ аллакой ба дигар команда гурехт. Ба командаи худам. ин командаи мо аст. Не, ин командаи зард аст. анин блокҳои сурх стекло мегӯянд. Хеле бад мебошад, барои он ки ин стеклоҳо дида намешавад баъзан. ӯ лагат карда истодааст. мо аз ҳамин сабаб ӯро зуда натавонистоем истодаем ва ӯ ба командаи мо рафт. Не, ба фикрам ӯ метавонад ки моро шикаст диҳад. 1 бар 3. шумо фақат ҳис кунед. Ман ба командам. Ин хеле хуб. Ман ҳозир аз тарафи командаи худам пайдо мешавам ва мумкин онро зада тавонам. ана ман аз командам пайдо шудам. дар ин ҷо ана инро мегирем. Тамом. блок мехарем. ане мо бурдем. бо шумо будам ман дӯстони азиз, пеҷаки Ибросев ва мо ним соат дар Майнкрафт бозӣ кардем. хайр дӯстон.